Салому алейкум бародари азиз. iPhone X омад, X ва XS. Барои шахсоне ки балелшики ҳами телефонан метавонад ба ҳазир омада гиред. 256 гигабайта чихелди десте состояниёшон зури бад. Ай дига давлатҳо мебиён бародаро, ё ай даст намегирем. Категория BU, категория A+, яъне ҳолати идеал мебиёд. Идеални ҳолат. XS-ш 256 гигабайта 18990 рубл ва X-ш 256 гигабайта 17990 рубл. Хоб, ҳамаи телефонҳо оригиналанд бародаро. Состоянияшон чихел десте демонаи бад гизалай бадан. Хоб, дига намуди айфонҳо ҳам ҳаста. Ки чи саволи дошта боша метавонед занг занед спокойно. Номерҳо дар рӯи экран ҳастанд бародаро. Дига намуди телефонҳо ҳастанд. Телефонҳои нав, Samsung, Redmi, Realme, Tecno, Infinix ки дорои 1 сол гарантия мебошанд. Авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои дастрас. Номерҳо дар рӯи экран. Саломат боша, худо нигаҳбон.